ҳама сахттарин оружие дар дунё ин суханай. Сухана ба кор бурида намешавад. Ва як бор майни сар ба ҷо шуд ва гирифта партофтанам наметоед дига. Агар шумо ҳар рӯзе додаратон ба хоҳартон ё оилатон ба сухани бад гуфтан гиред, дилаш шикаста мешавад, меҳратон гум мешавад. Ҳамин ба мехел. Шумо вақте ки доимо миллатта танқид мекунед ё ки гапҳои дигарро гӯш мекунед ки миллатта танқид мекунанд, ватанро танқид мекунанд, меҳратон кам мешавад нисбати ватанаму нисбату дилшикаста мешавед. Боваритон гум мешавад, хуши кор кардантон намебиёд. Мардуми камбағал дастараш фикри хоми дигарро аҷо мекунад. Мардуми сарватманд бошад дастараш фикри фақат мақсадашай. Фикри мақсадатонро ки ҷо кардед, доимо ки дар фикри мақсад истодед, вақт намеёбед фикрҳои дигарро кардан ба. Чиба ман кор карда истодам, чиба ман карда истодам, шуда истода. Чиба ки ман вақт надорам фикри дигар чизе кардам. Ман вақт надорам як на ютуб тамошо кунам фикрҳои хоми дигарро ба. На як сухани чи, на там радиои озодиё як чиз дигар. Ман ягонташа тамошо намекунам. Дар корам ҳам нест. Чиба ки ягонти вай ватани ман обод намекунад. Ягонти вай омада ҷани ман ба хизмат намекунад. Ягонти вай омада миллати ман ба аз сидқи дил хизмат намекунад. Ҳам вай гам мезанад, гуфтан мегирад. Не ки вай гапо, ҳамон гапое ки кадумаш гӯед ки кадумаш сухани гуфтагие ки дили шумо дилгармӣ мекунад. Дилгармӣ бошад, пожалуйста гиред. ҳамон одаме гӯш кунед ки ватандӯстӣ ба шумо тавсия мекунад, меҳру муҳаббати якдигарро тавсия мекунад, ватанро обод кардан ба тавсия мекунад. ҳама одаморо гӯш кунед ва пасаш шавед. Дар саратон фикри фақат ҳамон фикра ҷо кунед ки ҳамин фикр ватанро обод кардан ба ёрдам кунад.